Бо ташаббуси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирию ғамхориҳои бевоситаи Пешвои Муаззами миллат, имрӯзҳо шаҳри Душанбе симои худро куллан дигар намуда, ба макони сайру сайёҳат ва оромиши ҳар як соҳибватан табдил ёфтааст. Ҳар як макону мавзеъ, ки дар шаҳри Душанбе дида мешавад, воқеан ҳам дар худ таърихи қадима, нақшу нигори тоҷикона ва ҳам муаррифгари миллати тоҷик ва алалхусус давлатамон Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. Беҳуда шаҳри Душанберо нигини миллати тоҷик ном намебаранд, чун имрӯзҳо шаҳри дилҳо, шаҳри Душанбе ба худ симои ҷовидонаи зебогию сарсабзиро ба бар намудааст ва иншоотҳои дар он буда низ таҷассумгари зебогию шӯҳратмандии он мебошад. Китобхонаи миллии Тоҷикистон низ яке аз иншоотҳои шинохтаи шаҳри Душанбе мебошад, ки ҳам дар сатҳи дохилии кишвар ва ҳам хориҷ бо тарзи сохту шакли беназираш маъруфият дорад. Он бузургтарин китобхона дар Осиёи Марказӣ ва маҳзани дастнависҳои гаронбаҳои Тоҷикистон мебошад. 4 сентябри соли 2007 сол бори нахуст хишти аввали Китобхонаи миллии Тоҷикистонро бевосита асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон омаданд ва ҳамин ҷо омаданд ва хишти аввали бинои китобхонаро гузоштанд. Ва ана ҳамон рӯзро, вақте ки хишти аввали китобхонаро гузоштанд ва ҳамчун рӯзи китоб эълон намуданд, ва аз ҳамон рӯз то имҷониб мо ҳамасола 4 сентябрро ҳамчун рӯзи китоб таҷлил менамоем. Ва беш аз 12 сол шуд, аллакай 4 сентябр бо як шукӯҳу шаҳомати хос дар китобхона, яъне ҳафтаи китоб, ҷашни ҳафтаи китоб баргузор мегардад. Ва тӯли ин як ҳафта, ки яъне маъракаи ҳафтаи китоб баргузор мегардад, тамоми шӯъбаҳои китобхона муваззафанд маҳфилу чорабиниҳои худашонро баргузор менамоянд. Рӯзи дарҳои боз доир мешавад ва меҳмонон аз тамоми гӯшаю канор, яъне, ҷамъ меоянд. Бисёр як чорабинии тантанавӣ мо доир менамоем. Яъне он сарчашма мегирад аз ана ҳамон рӯзе, ки хишти аввали бинои Китобхонаи миллии Тоҷикистон гузошта шуд. Бибинед, солиёни зиёде сипарӣ гардидааст ва ҳамасола сартосари кишвар ҳамчун рӯзи китоб, яъне ҳамчун рӯзи китоб таҷлил карда мешавад дар ҷумҳурӣ. Китобхонаи миллии Тоҷикистон аз шӯъбаву бахшҳои гуногун ва марказҳои мухталиф иборат аст, аз он ҷумла шӯъбаи хизматрасонӣ ба муштариён, шӯъбаи дастхатҳои шарқ ва китобҳои нодир, маркази иттилоотӣ ҳуқуқӣ, шӯъбаи матбуоти даврӣ, шӯъбаи кӯдакону наврасон ва ба ҳамин монанд шӯъбаҳои дигар. Имрӯз Муассисаи давлатии Китобхонаи миллӣ дар баробари хизматрасонӣ ба донишҷӯёну докторантону профессорону ва дигар табақаи Тоҷикистон, сокинони Тоҷикистон, ҳамчунин барои наврасон низ хизмат мерасонанд. Дар Муассисаи давлатии Китобхонаи миллӣ толори адабиёти кӯдакон ва наврасон воқеан ҳам фаъолият менамояд, ки он аз 6сола, яъне ки боло, метавонад аз он толор ба пуррагӣ истифода кунад, чӣ дар дарёфти афсонаву ривояту умуман китобҳои кӯдакона, маводи шоирони бачагон мисол дарёфт кунад. Ва ҳамчунин дар он толорҳо озмунҳо низ, маҳфилҳо низ доир мегардад, ки барои ҷалби ҳарчи бештари наврасону кӯдакон имрӯз дар назди шӯъбаи адабиёти кӯдакон ва наврасон бозиҳои шавқовар ба мисли анамон маҳфили панҷаи ҳунар, ки онҳо бо анамон ҳунарҳои хеш, мисол ба сохтани аз анамон коғазу тамоми лавозимоте, ки имрӯз барои кӯдакон дастрас аст, сохтани ҳама гуна бозичаву лавозимоти кӯдакона, воқеан таби хешро болида мекунанд. Ва имрӯз Муассисаи давлатии Китобхонаи миллӣ, бояд бигӯем, ки дар ҳар соҳа қариб ки толор дорад, шӯъба дорад. Бевосита дар соҳаи тиб толори алоҳида, ки барои донишҷӯёну хонандагони соҳаи тиб равона шудааст, ки дар он ҷо адабиётҳо аз рӯи соҳаи тиб гирдоварӣ шудааст ва барои донишҷӯву хонанда ин дастрас аст. Ва барои хонандаҳое, ки умуман дар соҳаи фалсафаву дигар илмҳо мехонанд, худи Муассисаи давлатии Китобхонаи миллӣ дар ин равиш низ толорҳо барои истифодаи омма Ба истифода додааст. Ҳар як шӯъба дар сам шакли худаш ҷобаҷогузорӣ карда шудааст. Масалан, дар ошёнаи якум мо шӯъбаи кӯдакон ва наврасон дорем, ки сирф кӯдакону наврасон метавонанд, ки аз он шӯъбаҳо истифода бабаранд. Яъне кӯдакони аз синни 6 сола шурӯъ синни 14-15 сола, яъне метавонанд аз он шӯъба истифода баранд. Тамоми китобҳои кӯдакона ҳам ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ ва ба забонҳои хориҷӣ дар он шӯъба нигаҳдорӣ мешавад. Ва аз тарафи дасти чапи ошёнаи якум бошад, шӯъбаи маъюбон, яъне дар он ҷо ҷой гирифтааст, ки яъне дар он ҷо муштариёни худашро дорад. Яъне он шӯъба, яъне аз китобҳои брайлӣ метавонанд истифода баранд муштариёни он шӯъба. Ва дар баробари ин яке аз толорҳои бонуфузи, ана ҳамон ки толорҳои бонуфуз, шӯъбаҳои бонуфуз дар дуюм ошёна ҳаст, толори хониш аст, шӯъбаи хизматрасонӣ ба муштариён ном дорад, ки хонандаҳои хеле зиёдро фаро мегирад. Ва аз тарафи дасти рост бошад, шӯъбаи толори хониши электронӣ дар он ҷо ҷойгир аст. Яъне хонандаое, ки мехоҳанд, ки бо компютеру бо интернет сарукор дошта бошанд, метавонанд аз он толор, яъне, истифода баранд. Имкониятҳо хеле васеъ аст, хеле имкониятҳо фарох аст барои истифодаи китобхона. Ва ҳамарӯза хонандаҳои хеле зиёд меояд. Сол то сол, моҳ то моҳ, сол то сол теъдоди хонандаҳои мо рӯ ба афзоиш аст, рӯ ба зиёдшавӣ аст. Китобхонаи миллии Тоҷикистон дорои зиёда аз 12 толори хониши умумӣ ва тахассусӣ мебошад, ки хонандагон метавонанд мувофиқи талабот ё тахассусашон аз онҳо истифода намоянд: толори хониш, толори намоиши китоб, толори матбуоти даврӣ, толори хониши адабиёти техникӣ ва илмҳои дақиқ, толори хониши электронӣ ва дигар. Имрӯз бояд бигӯем, ки муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ аз 8-и субҳ то 22-и шаб фаъолият мекунад, яъне ки дар дубаст. Ва бинед, имрӯз агарчи кормандони муассисаву корхонаҳои давлатӣ фурсат надоранд, ки дар соатҳои муайян, яъне ки аз соати 8 то соати 5-и бегоҳ ба китобхонаи миллӣ ворид шуда наметавонанд, вале фориғ аз кор, яъне ки баъд аз кор, баъд аз соати 5, соатҳои 6, 7, 8, 9 то соати 10 метавонанд, ки аз толорҳо, аз афзалиятҳо, аз шароитҳои китобхонаи миллӣ пурра истифода кунанд. Ва бояд иброз дошт, ки айнан тибқи ҳамон таҳлилову санҷишҳо маълум гашт, ки баъд аз соати 5 аллакай аспирантон, докторантон, профессорон то ҳатто барои дарёфти мавзӯи худ, барои дарёфти ҳамон мавзӯъҳои илмиву кории хеш ба китобхонаи миллӣ ворид мешаванд. Ва дар ин соатҳо, ки худи хизматрасонҳо, толорҳо барои хонандагон бо тамоми шароит муҷаҳҳаз аст ва метавонанд аз он истифода кунанд. Бояд бигӯем, ки имрӯз муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ ҳамарӯза фаъолияти хешро хуб ба роҳ мондааст ва дар самти ҳарчи тарғибу ташвиқу ҷалби хонандагон тамоми чораҳоро андешидааст. Ва дар баробари ин озмунҳо имрӯз муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ озмуни хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллатро барои сокинон, барои хонандагону донишҷӯён пешниҳод намудааст, ки ин озмун айни ҳол аллакай ҷараён дорад ва толор низ бо гирдоварии асарҳои пешвои миллат, умуман дар бораи пешвои миллат, ки адибон, шоирон, донишмандон, сиёсатмадорон чӣ гуфтанд, иншо карданд, мисол гирдоварӣ шудааст. Ва хонанда имрӯз барои худ танҳо чӣ гуна истифода намудани китобхонаро омӯзаду халос, зеро ки тамоми шароитҳо барои мо, насли ҷавон, насли наврас ва умумиян сокини кишвар муҳайё аст. Танҳо ва танҳо соҳиби анамон корти китобхонаи миллӣ шудан дар кор ва давоми 3 сол бо он корт аз тамоми афзалияту шароитҳои китобхонаи миллӣ тариқи ройгон истифода кардан дар кор. Воқеан ҳам, китобхона маҳзанест, ки ҳар як шахс Бо ворид шудан ба он дунёи худро тағйир медиҳад ва аз осори дар он маҳфуз монда вақте мутолиа намояд, ҷаҳони маънавии худро ғанӣ мегардонад. Ва бояд гуфт, ки дар солҳои 90-ум дар хазинаи Китобхонаи миллии Тоҷикистон зиёда аз 3 миллион нусха китобу дастхатҳои нодир ба забонҳои гуногун ҷамъ оварда шуда, барои истифодаи хонандагон пешкаш карда мешуданд. Дар фондҳои китобхона 3 миллиону 326 ҳазору 300 нусха китобу дастхатҳои нодир маҳфузанд ва аз онҳо беш аз 35 ҳазор хонандагони доимӣ истифода мекунанд. Китобхонаи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли фаъолияти хеш барои ҷамъоварӣ, ҳифзу нигоҳдорӣ ва мавриди омӯзишу таҳқиқ қарор додани нодиртарин ёдгориҳои хаттии миллати тоҷик, дастнависҳои илмию адабӣ, ки ҳазорсолаҳо умр доранд, саҳми муносиб гузоштааст. Имрӯз бояд баён намоем, ки Муассисаи давлатии Китобхонаи миллӣ дар баробари муассисаи хизматрасон будан ҳамчунин имрӯз яке аз нуқтаҳои фарҳангии кишвар ба ҳисоб меравад. Дар баробари ҳамарӯза фаъолият намудан, дар баробари ҷалби хонандагон ба китобу китобхона, имрӯз мо озмунҳоеро дар назди Муассисаи давлатии Китобхонаи миллӣ баргузор менамоем, ки озмунҳои ҷумҳуриявӣ мебошанд. Бевосита озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст», «Илм фуруғи маърифат» ва дигар озмунҳое, ки махсусан барои ҷалби хонандагон, ҷалби ҷавонон сафарбар карда мешавад. Имрӯз Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зери роҳбарии Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин озмунҳоро барои ҳарчи бештар рӯ овардани ҷавонон ба китобу китобхона таъсис доданд. Ва бинед, имрӯз мо барои худ мехонем, барои худ илм меомӯзем ва барои пешрафту ҳарчи муваффақ гаштани хеш мутолиаи хешро пайваста идома медиҳем. Вале имрӯз ғамхории роҳбари давлат дар самти бештар соҳиб маълумот гаштани ҷавонон, соҳиб дониш гаштани ҷавонон, китобдору китобхон гаштани ҷавонон мақсадҳову анамон ниятҳои нек доранд. Бунёди бинои Китобхонаи миллии Тоҷикистон соли 2007 оғоз ёфтааст. Масоҳати умумии китобхона ҳудуди 45 ҳазор метри мураббаъ буда, он дорои 40 толори хониш, 22 маҳзан барои нигоҳдории беш аз 10 миллион нусха китоб ва дигар асноди иттилоотӣ ва маҷлисгоҳҳо ва чопхона иборат аст. Бинои китобхона 167 метр дарозӣ ва 52 метр баландӣ дошта, аз чор қисм иборат аст. Қисми А аз 9 ошёна ва таҳхона, қисми Б ва В аз 6 ошёна бо таҳхона, қисми Г аз 4 ошёна, ошхона иборат аст. Масоҳати китобхона 44078 метри мураббаъ мебошад. Теъдоди хазинаи Китобхонаи миллии Тоҷикистон зиёда аз 6 миллион нусха китобро ташкил медиҳад. Аз он ҷумла зиёда аз 3 миллион нусха хазинаи Китобхонаи давлатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ва боқимонда саҳми аҳолии Тоҷикистон ва муассисаҳои давлативу хусусӣ, ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ мебошад. Китобхонаи миллии Тоҷикистон воқеан ҳам нишонаи миллати китобдӯсту китобхон будани мо тоҷикон аст, чун маъхазҳои таърихӣ халқи тоҷик ва осори қадимаи онҳо дар ин макони фарҳангӣ нигоҳдорӣ ва ҳифз мешаванд. Дар баробари ин, Китобхонаи миллии Тоҷикистон ҳамчун мизбони фестивалу конфронсҳои ҷаҳонӣ, озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст» ва «Тоҷикон оинаи таърихи миллат» мебошад, ки шукӯҳу шаҳомати ин маҳзани маърифатро боз ҳам баланд мебардорад. Дар дуюм ошёна толори «Фуруғи субҳи донои китоб» аст. Толори алоҳида таъсис дода шудааст, ки беш аз 3 сол аст аллакай фаъолият мекунад толор. Ва дар баробари ин, яъне соли қабле, ки озмуни «Тоҷикон оинаи таърихи миллатанд» баргузор гардид ва толори махсус барои ана ин озмун, яъне, ҷудо гардид ва китобҳое, ки барои ҳамон озмун лозим буд, яъне, дар он ҷо гузошта шудагӣ буданд, ки иштирокчиён озмун метавонистанд аз он толор истифода бибаранд. Имрӯз дар баробари илмомӯхтани мо, дар баробари рӯ овардан ба китоб, ҳамчунин ҳавасманд месозанд, маблағ метиҳанд, то ки мо боз ҳам илму дониши хешро зиёда кунем. Бинед, ки ман ҳамин озмуни «Фуруғи субҳи донои китоб» аст, маҳз бо Ташаббусу шарофати худи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ки ҳавасманд мекунанд ҷавононро. Ва баъд аз эълон гаштани ин озмунҳо имрӯз толорҳои китобхонаи миллӣ қариб ки пур аз хонанда аст. Дар баробари ин муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ, роҳбарияти китобхонаи миллӣ барои иштирокчиёни озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст», «Илм фуруғи маърифат» ва дигар озмунҳо толорҳои махсус ба истифода додааст. Дар толор тибқи ана ҳамон низомномаи озмун китобҳо, адабиётҳо ҷой дода шудааст, ки хонанда, иштирокчии озмун бе ягон мушкилӣ дилхоҳ китоби хешро тибқи ҳамон низомномаи озмун, номинатсияи озмун интихоб мекунад ва дар ҳамон толор дилхоҳ мавзӯашро мутолиа мекунад. Ва ин ба хонанда имкон медиҳад, ки вақти хешро самаранок истифода кунад, барои дархосту барои интизории китоб вақт сарф накунад. Имрӯз бояд бигӯем, ки толорҳои муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ воқеан ҳам дар фасли гармо бо ҳамон таҷҳизот, техникаҳое, ки воқеан ҳам сарқиндиҳанда аст, кондитсионерҳо муҷаҳҳаз аст, ки бевосита барои ҳар як хонанда даст медиҳад, ки дар ин толорҳои орому сокити муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ мутолиаи хешро пайваста идома диҳанд. Вобаста ба мақсади болозикр, айни ҳол дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон толорҳои ҳамин озмунҳо кушода шудааст, ки хоҳишмандон ва дӯстдорони шеъру каломи тоҷикӣ ба ин ҷо омада, ҳам мутолиаи китоб менамоянд ва ҳам ҷаҳони маънавии худро ғанӣ мегардонанд. Воқеан ҳам шукӯҳу шаҳомати Китобхонаи миллии Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ боз ҳам бештар гардид ва ҷавонону наврасон беш аз пеш ба ин макони фарҳангӣ, маҳзани илму маърифат омада, дониш, хират, тавоноӣ ва қудрати зеҳнии худро баланд мебардоранд. Ва ин маҳзан боз барои дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ ва ватандӯстӣ тарбия ёфтани насли наврасу ҷавони мамлакат заминаҳои мустаҳкамеро фароҳам меоварад. Китобхонаи миллии Тоҷикистон садсолаҳо ба мардум хизмат мекунад, ба халқи, ба миллати тоҷик, ба халқу миллати тоҷик хизмат мекунад. Имрӯз донишҷӯёни имрӯза, яъне, аз ин китобхона баҳравар мешаванд, аз ганҷинаи нодири, яъне, Китобхонаи миллии Тоҷикистон, аз ан ҳамон дурдонаҳое, ки дар ин китобхона имрӯз нигаҳдорӣ мешавад, яъне, аз худ чизе бардошт мекунанд. Толорҳои китобхона пури хонанда ҳастанд, чун вақте ки бо онҳо суҳбат мекунем, онҳо мегӯянд, дар хона барои мо муфид нест, чун кӯдакони хурдсол халал мерасонанд ва ину он, барои мо инҷо қулай аст, барои мо инҷо, яъне, хубтар аст, ки мо дар инҷо, яъне, китобҳои бадеии худамонро дар инҷо мутолиа кунем. Албатта, имрӯз инҳо насли хушбахт ҳастанд. Донишҷӯёни китобхона, яъне, муштариёни китобхона насли хушбахт ҳастанд, ки аз чунин имконот, аз чунин шароит имрӯз инҳо фаровон, яъне, истифода мебаранд. Ҳар дарсу ҳар каломи маъние, ки ҷавонон дар ин маҳзани илму маърифат меомӯзанд, баҳри онҳо дарси зиндагист, чун китоб худ ҷаҳонеро мемонад, ки зиндагии шахсро ороиши дигаре медиҳад. Ва ҳамин аст, ки Китобхонаи миллии Тоҷикистон низ рӯз аз рӯз бошукӯҳтару шӯҳратмандтар мегардад. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар набзи хушӣ.